баъди 4 рӯзи кофтуков ҷасади ҷавони 21 соларо аз дарёи Сир берун оварданд. устодону донишёни донишгоҳи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон дар рӯзи илми тоҷик 48 маърузаи илмӣ пешниҳод карданд. шӯъбаи маърифи шаҳри Хуҷанд аз фаъолияти семоҳинаи худ натиҷагирӣ намуд. зимни як амалиёти мақсаднок кормандони бозарасии давлатии автомобилӣ 8742 ҳолати қоидавайронкуниро аз ҷониби ронандагон ошкор намуданд. ҷустуҷӯи ҷавони 21 сола дар дарёи Сир 4 рӯз идома кард. Санаи 2 майи соли равон бошад, тахминан соати 10:30 ҷасадро аз масофаи наздик 10 километр дур аз назди пули дӯстии ноҳии Бобоҷон Ғафуров берун оварданд. ёдовар мешавем, ки санаи 28 апрел соати 10:05 аз пули ҷашнии шаҳри Хуҷанд 2 нафар писар ва духтари ҷавон худро ба об сарозер карданд. наҷотдиҳандагон фавран ба ҷои ҳодиса расиданд. духтар худ мустақилона аз об берун омад, вале ҷавон ғарқ шуд. ба навбатдорони ситод телефон вақте ки карданд, мо ба ҷои ҳодиса ҳозир шуда барои кофтукови ҳамин ҷасад саркардагӣ будем. давоми 3 рӯз ҳамин кофтуков бо наҷотдиҳандагони раёсати шаҳрӣ ва вилоятӣ давом дод. 4-умин рӯз санаи 2 ҷасадро аз кӯпруки дӯстӣ дар ҳудуди ноҳии Бобоҷон Ғафуров сартоқае ки воқеъ аст, аз ҳамон ҷо аз мобайни дарё ҷасадро ёфта супоридем. ҷавони ғарқшуда сокини 21-солаи ноҳияи айнии вилояти Суғд мебошад. барои дарёфти ҷасад дастаи зудамали наҷотдиҳандагони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи вилояти Суғд ва бахши он дар шаҳри Хуҷанд сафарбар гардиданд. дар қатори 7 нафар наҷотдиҳандагон Ҳотам Раҷабов низ қарор дошт. ӯ ки дар ин соҳа собиқаи 18-солинаи корӣ дорад, мегӯяд, ки дар рафти корҳои наҷотдиҳӣ аз ҳама мушкилоти вазнун ин дидани ғаму андӯҳи пайвандони ғарқшуда мебошад. ин мавзеъ бисёр ҷараёни об тез буда, чуқуриш дар таги ҳамин кӯпрук 8 то 10 метр мебошад. ҳамон рӯз давоми ҳамин 3 рӯз вақте ки мо кофтуков кардем, шамол бениҳоят сахт буд. аз сабаби ҳамин мушкилот буд, эҳсосот зиёд буд, беҳад ҳолати вазнин барои падару модари мисол ҳамин ғарқшудагиҳо. бинобар маълумоти масъулини раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти Суғд сабаби ҳодисаи мазкурро мақомоти дахлдор тафтиш карда истоданд. онҳо ба шаҳрвандон муроҷиат намуда таъкид карданд, ки ба чунин амалҳо даст назананд ва атрофёни хешро гирифтори андӯҳ насозанд. аз ҳамаи шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш менамоем, ки бо сабабҳои номаълум худ ба чунин роҳҳо даст назананд, ҳаёти худро зери хатар нагузоранд ва пайвандони худро якум ба ғаму андӯҳ гирифтор накунанд. аз оғози соли 2022 ин дуюмин ҳодисаест, ки ҷавонон худро аз болои пул ба дарё мепартоянд. дар ҳодисаи аввалин хушбахтона нафари ғарқ шуда сари вақт наҷот дода шуд. гузориши Уғлои Раҷаб ва Абдумалик Додоев барои барномаи иттилоотии имрӯз. تحقیقات اقتصادی اقتصاددانها و بی‌واسطه تجربه جهانی نشان می‌دهد که در دوره صنعتی‌کنی باثبات کشور عامل مهمترین رقابت‌پذیری کارخانه‌ها، منطقه‌ها و عموماً اقتصاد ملی نیروی انسانی به حساب می‌رود. рушди нерӯи инсонӣ заминаи асосии саноатикунонӣ бо сурати кишвар. ин мавзӯъ яке аз маърузаҳои илмие буд, ки дар донишгоҳи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд шунида шуд. дар донишгоҳи мазкур конфронси илми амалии устодону донишён ва докторантону магистрантон доир шуд. он ба эълон гардидани солҳои 2020-2040 бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф, солҳои 2022-2026 эълон шудани солҳои рушди саноат ва ба ифтихори рӯзи илми тоҷик доир гардид. мақсад аз баргузории ин конференсия дар он аст, ки мо ҷавонон бояд саҳми олимони тоҷик дар тамоми соҳаҳои илм ки барои пешрафти тамоми башарият расидааст бояд донем ва бояд пайрави ин бузургонамон бошем. ҳозир бинем, агар яке аз соҳаҳои хеле
با صورت بلند پیشرفت ایستاده این ساحه تکنولوژی اطلاعاتی می باشد که این علم را الکی در عصر 10 بزرگان ما الخوارزمی که اساسگذار الگوریتم می باشند در عصر 10 الکی اساس گذاشته بودند و امروز عالمان امروزه این علمی که آن شخص اساس گذاشته بودند آموخته دوام داده و اینقدر پیشرفت و اینقدر ترقیات نویل گشته ایستادند. یا بینیم اگر سهم عالمان ما برای پیشرفت ساحه‌های چی ساحه‌های طب چی ساحه‌های دیگر ساحه‌های فیزیک استرونومیا خیلی خیلی زیاد می باشد. ما باید جوانان پیرو این بزرگان ما شده علم آنها را آموخته در عمل تطبیق نموده، یعنی که خوارزمی و سینای و رودکی و دیگر به مثل اینها برین در زمان خودمان باشیم. дар рафти конфронс иттилоъ дода шуд ки дар донишгоҳ барои гузарондани корҳои илмии таҳқиқотӣ диққати махсус дода мешавад ва шароити мусоид низ фароҳам оварда шудааст. аз ҷумла таъсиси лабораторияҳои муҷаҳҳази замонавӣ, вусъат бахшидан ба фаъолияти парки технологӣ, дар сатҳи баланд доир шудани озмунҳои ҷумҳуриявӣ, фаъолият намудани беш аз 30 маҳфилҳо дар донишгоҳ бозгӯи гуфтаҳои боло мебошад. донишгоҳ дар соли гузашта равандҳои ихтисоси нав зеҳни сунъӣ ташкил кард ки ҳоло донишҷӯён дар ин ихтисосҳо хонда истоданд. барои пешравии барномаҳои давлатӣ ки бисолаи омӯзиши фанҳои дақиқ риёзӣ оиди қабул намудани стратегияи миллии зеҳни сунъӣ дар донишгоҳ якчанд чорабиниҳо гузаронида шуда истодааст ки ин ташкил кардани синфҳо лабораторияҳои иқтисоди рақами зеҳни сунъӣ бо компютерҳои муосир таҷҳизонида шуда ва коркарди барномаҳои корӣ ва таълимие ки ба соҳа ва ихтисосҳои зерин мувофиқ мебошанд. дар қисмати дуюми корҳои конференсия дар бахшҳои саноатикунонӣ бо суръати мамлакат ҳамчун ҳадафи стратегии миллӣ рушди соҳаҳои саноати хӯрока, саноати сабук ва кишоварзӣ дар партаби саноатикунонии кишвар, нақши сохтмон ва нақлиёт дар саноатикунонии кишвар, нақши илмҳои риёзию табиатшиносӣ дар омода намудани кадрҳои муҳандисӣ, 48 маърузаҳои илмӣ шунида шуд. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки вақтҳои охир интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ коста гарда аз ҷониби ронандагони воситаи нақлиёт оддитарин талаботи қоидаи ҳаракат дар роҳ ва тартиби таваққуфи воситаи нақлиёт риоя карда нашуда воситаи нақлиёт дар гузаргоҳу пайраҳаҳои пиёдагардон дар зери чароғики раҳнамо ва аломатҳои роҳ дар назди марказҳои савдову хизматрасонӣ бетартибона гузошта ба ҳаракати бемамнуъияти дигар воситаи нақлиёт ва пиёдагардон монеа эҷод мекунад. бо мақсади ба танзим даровардани интизоми нақлиётӣ дар байни ронандагон оид ба риояи талаботи қоидаҳои амалкунанда доир ба бехатари ҳаракат дар роҳ тибқи нақшаи тасдиқнамудаи роҳбарияти раёсат баҳри пешгирии ҳолатҳои бемавриди таваққуфи воситаҳои нақлиёт дар гузаргоҳу пайраҳаҳои пиёдагардон дар зери чароғики раҳнамо ва аломатҳои роҳ дар назди марказҳои савдову хизматрасонӣ беназорат гузоштани воситаҳои нақлиёт аз санаи 20 то 30 апрели соли 2022 дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд амалиёти мақсаднокии таваққуф ташкил ва гузаронида шуда истодааст. барои ба саҳми аҳолӣ расондани мақсаду мароми амалиёти мазкур ва вусъат бахшидани корҳои ташвиқотию фаҳмондадиҳӣ аз кормандони масъули шӯъбаи бозрасии давлати автомобилӣ бо намояндагони табақаҳои гуногуни ҷомеа суҳбату вохӯриҳои судманд гузаронида шуданд. ҳамзамон барои дар сатҳи баланд арзёбӣ намудани амалиёти мазкур аз ҳисоби кормандони дастгоҳи шӯъба ва ротаи хадамоти роҳбонӣ дидбонӣ ҳамарӯза гурӯҳҳои корӣ ташкил карда шуда дар мавзеъҳои шаҳри хуҷанд ва ноҳияи бобоҷон ғафуров чорабиниҳои мақсаднок амалӣ намуданд. зимни бурдани назорати доимӣ аз болои иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ва амалӣ намудани чорабиниҳои мақсаднок дар давраи гузарондани амалиёти мазкур 8742 ҳолати қоидавайронкуниҳои ҳаракат дар роҳ ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд ки аз ҷумла истифодаи воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ 4 ҳолат, беҳуҷҷати ронандагӣ 9 ҳолат, берақами қайди давлатӣ 26 ҳолат, истифодаи воситаи нақлиёт бо шишаҳои сиёҳу хира карда шуда бе иҷозатномаи бозрасии давлатии автомобили 13 ҳолат, истифодаи телефонҳои мобилӣ зимни идораи воситаи нақлиёт
296 ҳолат, саривақт гузарондани воситаи нақлиёт аз муоини техникӣ 487 ҳолат, сарфи назар намудани талаботи қоидаи ҳаракати роҳ аз тарафи пиёдагардон 294 ҳолат, таваққуфи нодурустии воситаи нақлиёт 1300 ҳолат ба қайд расидааст. ҳамчунин зимни чорабиниҳои амалӣ гардида воситаи нақлиёте ки соҳибонашон дар ҷойҳои манкардашуда таваққуф намуда беназорат гузошта рафтанд, тариқи воситаи нақлиёт кашолакунанда яъне эвакуатор ба истгоҳи ҷаримавии бозраси давлати автомобилӣ дастрас карда шуданд. таҳлилҳои гузарондашуда бозгӯ аз онанд ки соҳибони баъзе аз воситаҳои нақлиёт ба ҷои ростомада нақлиётшонро боздошта на танҳо худ балки дигаронро ба хатар мегузоранд, зеро бо ин амалашон талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро дағалона вайрон намуда имкон намедиҳанд ки нафарони пиёдагард ва соҳибони дигар нақлиёт аз рӯи қоида амал намоянд. ба инобат нагирифтани аломати роҳ ва чароғаки раҳнамо барои ронандагон худ ин бемасъулиятист, ҳол он ки ҳамин мавҷуд будани аломати роҳ ва чароғакҳои раҳнамо барои бехавф ба манзил расидани иштирокчиёни ҳаракат дар роҳро таъмин менамояд. аз ин рӯ ҳама бояд талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро қотиёна риоя намоянд, нагузоранд ки қоидавайронкунӣ одати маъмулии онҳо гардад. баробари ин ҳастанд пиёдагардоне ки барои риоя намудани қоидаҳои ҳаракати роҳ ба ронандагон халал ворид мекунанд, яъне ҳангоми аз ин тараф ба он сӯи роҳ гузаштан аз роҳҳои зеризаминӣ истифода набурда ҳамзамон аломати роҳи пиёдагардро ба назар намегиранд. ин метавонад ба садамаи ногаҳонӣ оварда расонад. изҳори боварӣ дорем ки ташкил ва баргузори чунин амалиёту чорабиниҳо баҳри беҳтар гардидани интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ва пешгирии ҳодисаҳои нохушии роҳу нақлиётӣ нақши муассир хоҳад гузошт. боқӣ ба ҳама роҳи сафеду бехатар ва ҳаёти тинҷу осоиштаро таманно дорем.